دوستان عزیز، امروز ما در قم سنگیر هستیم، در باغ استاد که در اینجا پیسته و بادام نهال شناندگی هستم. من بینید در سرحد افغانستان 3 کیلومتر 4 کیلومتر از ما دور افغانستان میباشد. اینجا باشد تاجیکستان. امروز ما همراه استاد به خبرگیری آمدیم. کمتر که باشدم استاد امروز معلومات میدین درباره همین باغی که پیسته کردگیشون که از ترکیه آوردگی نهالش را در اینجا کار کرده استادیم. استاد اینجا. دوستان عزیز با ما باشید. ассалому алайкум ҳамватанони азизи гиромӣ. ман ҳозир дар қумсангир дар боғи пистаи худамон. мана ин писта, тагашам писта, ин ҳозир камак алафе ки дидаги ҳастед, ин чӯбаки ба дарони писта ба мо тарбузу харбуз хӯридта будем, ҳозир нав ҷамъ карда гирифта истодем. чӣ хел риски бизнеса шумо управлят карда метавонед, чӣ хел шумо контрол карда метавонед. мана вақте ки ман ҳамин боға сар кардам, замине ки мо гирифтем, ман ки ҳама замини дурдастарини Тоҷикистон, ҳама проблемни замини Тоҷикистон ман мумкин гирифтагӣ бошам. Не ки чуба ки ҳамон вақти выбори замин ман намедонистам, точнош намедонистам. Не ки аз сабабе ки ман управление риска мефаҳмидам, ҳамина мо управлять кардан тоистем. Якуми чӣ? Чотки план. Мо нақс карда план кашидем ки кадом вақт ба кадом сезон ба мошни дисциплина, кадом вақт ба успех кардан дар кор, саженса харидан, кадом вақт ба пайванд кардан, кадом вақт ба овардан, кадом вақт ба шидондан, ҳамаш сари вақт успех кардан дар кор буд. То есть якум шумо бизнес рискаша контрол кардан метавонед, агар ки правилно шумо планировать кунед. Шумо багар нақша бошад, нақша дар ҷои якум меистад. нақша кашидана ёд гиред. нақша графикати кадом вақт ба чӣ, кадом моҳ ба чӣ шунаш дар кор, кадом объёми кор бояд тамом шавад. нигоҳ кунед, ҳама ина гирдогир, ҳамин ин 54 гектар аст, ҳама ин сетка кардаги мо, ҳама ин хеле меҳнати бисёр шудаги инҷа. ин як. дуюмаш ин ки ана дуюм ҳама проблемаи калоне ки шумо ба во мехӯред, косвенни проблем. Косвенни чӣ гуфтагам? Мана мисол мо замина гирифтем, не ки ана об набошад замин кор намебиёд ку. Дуруст? вақте ки ман инҷа дидам А, Б, С вариант дар бораи об фикр кардам. об якум планаш буд ки аз вай, аз канал об мебиёд. Ман план доштам ки канал об мебиёд. Не ки а канал 2 маҳ 3 маҳ пас баъд об меомадааст. ҳар сол моҳи июн май ба сар намешудааст, омада нашуд. Не ки моҳои намедонам чӣ ба ки аз моҳи апрел не, аз моҳои июни ё ки ҳамин хеле баъд об омад. Параллелно ман 2 мошини водовоз гирифтам ки параллелно дарахти шинондагӣ об додан гирифт. Сеюм плани ман чӣ буд? Агар ки ин дута сари вақт нашавад, сеюм план аз худи граница Афғонистон, даже аз нейтральной зоны, беруна граница Тоҷикистон Афғонистон, 5 километр ман унҷа насос зада об овардам. Ин чӣ гуфта гап? Значит, шумо ба ҳама вақт чӣ гум защитный план буданаш дар кор. Ин вариант не. То есть ин резервный стратегический ход. То есть инаш нашуд, дигараша кардан, не ки главный ба мақсад расидан. Главный ки боғ ҳосил ба дарод. Главный ки проект кор кунад. сеюм чизе ки риска контрол мекунад. резервни пул доштан дар кор. Пули ҳама вақт энни сумма пули зиёдатиту буданатун дар кор. Агар ки ман ба ҳамин резервни пул намеёд, ин боғи ман ҳамаш хушшуда мебарафт. Чӣ ба ки 5 километр насос дада оварда вай кара, ин приличный пул меистад. Ана агар ки резервни пул намебуд, боғи ман бутун вайрон шуда мебарафт. сари вақт намешуд. Агар ин беҳад зарур ки шумо доимо ҳама вақт резервни пул дошта бошед. вақте ки ҳаракат кунед ки пули худатон қати сар кунед, ҳаракат кунед ки ҳамон миқдори пули худатон ба объёми проекта гиред. мана мисол агар ки ман ҳаминҷи ба 200 гектар мекардани мебудам ҳамон муддат, мумкин ки пулам намерасид. вақте ки пул намерасид, мумкин ки маҷбур мешудед ки ё як чизатонро фурӯшед, ё ки кредит гиред, ё ки қарз гиред. ана ҳамон одамо чӣ ба ҳамин ситуатсия мемефуранд, чӣ ба ки недофинансирование. То есть вақте ки корро сар мекунанд, як байн ба кор мераду, пулашон намерасад ва ё гумон мекардан ки ҳаме қадар пул қати проект тамом мешад. Не ки ҳаме пул қати нашуд. мисол шумо проект гумон мекунед ки ҳамон орзуе ки доред, мақсаде ки доред, шумо гумон мекунед ки энни сумма қати шумо ҳамон проекта карда метавонед. мисол 50 000 аст, 100 000 аст. Не ки ҳамон пул намерасад. ҳама вақт 15-30% аз плане ки нақши кашидаги шумо пули зиёдтар расход мешавад. ҳама вақт ҳамин хел дия 15-30% аз нақши шумо все равно пули зиёдтар расход мешавад. ана ин муддат тоже ҳаст. ин чизашам ҳаст.
که شما اینا فهمیدنتون در کار. برای همون анами панҷум чӣ ин аз берун ягон вақт ҳаракат кунед ки внешне финансирование нагиред. Внешне финансирование гуфта чизе мегӯянд вақте ки берун шумо пул ҷалб карда мегиред вай ҳама вақт қимат мефурод барои шумо, ҳам қимат мефурод, ҳам аз берун ки гирифтед ҳама вақт доимо вақте ки аз берун гирифтед баъзе вақт мисол маҷбур мешавед ки проектатона барои проектатон намурданаш банкрот нашудан даже пули қимат ҳам боша ки гиред. Ман чандин бор дидаги ки бачаҳо 20% ба як моҳ ба 100% ба як сола ба 50% ба гирифтаги ҳастанд одамо. Ман дидаги ин чиза бисёр одамо гирифтаги ҳастанд 50%, 100%. акси маҷбуриш ба якта шогирди ман завод карда истода сози ҳамаи маҷбур шуда 50% гирифтааст. Вақте ки ман фаҳмидам гуфтам чӣ ба ин хел кардӣ? Ту бояд ина намекардӣ. Гуфт маълим ман просто шарм кардам шумо ба гум дар ин бора. Аз ман пинҳон кардан мумкин нест, чунки ман устоз ҳастам. Ман ба гуфтан дар кор как аст, ман роҳи все равно дурусташа нишон медиҳам чӣ хел кардан ки вай проект қимат шуда набаравад. Барои ҳамон ман ҳамин риское ки ҳамин бизнес ба контролаша гуфтам тоест кардам гуфтам ҳама чизи боз зарури шашум пункт ин чи ҳама ҷои фурӯша ёфтан, чӣ хел роҳи фурӯшаша ёфтан, ҳама риски калонтари ҳамин. Агар ки шумо роҳи фурӯша надошта бошед, натавонед фурӯхтан маҳсулотатона, вай банкрот мешавед. Ман медонам ки ҳамин якта шиноси ман олу шинондаги ҳастанд 10 гектар ба ҳамин олу як 10 сол шудааст. ҳар соле мечинанд наметавонанд фурӯхтан, вайрон шуда бурафта истодаст. Имсол ахир оқиба ҳамин 10 гектар дарахта аз сари нав канда партофтанд. хатои чия буд? Хатои аввали корба буд. сорти вибрат кардагишон хато буд. об додан, расход кардан, 10 сол меҳнат кардан. Дидед, агар шумо аввали кор ба як майда хато кунед, бенақша кор кунед, ага 10 сола кори кардагитон 0. Фаҳмидед? Барои ҳамон риски асосии збит метавонед шумо ҳамин маҳсулотро пул кардан ё не. Ана ин беҳад роли асосӣ бозӣ мекунад. Таги комментарий ба фикратона нависед ё рафиқатон тақсим кунед. Агар ки шумо хоҳед ки